салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба канали ман дар YouTube. Боз моҳи шарифи мубораки Рамазон муборак. Ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки ман имрӯз як видео пешниҳод мекунам. Ниҳоят видеое ҳаст ки ман аз ҳама видеоҳо инро боло мешуморам. Ин видео дар бораи фиристодани салавот аст. Салавот чӣ маъно дорад, чӣ хусусиятҳо дорад, чӣ фоида дар ин дунё он дунё дорад, имрӯз ман ба шумо шарҳ медиҳам. ман медонам ки зиёд подписчикои ман, зиёд аъзои гурӯҳи ман дар ҳамин YouTube яъне ки интизори чунин видеоҳои ман ҳастанд. Видеоҳои ман масалан бисёр дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ меравад, аммо зиёд инсонҳо интизори чунин видео ҳастанд. ба хотири ҳамон инсонҳо ман ҳамин видеоро пешниҳод мекунам. ва ғайр ин гуфтаниям ки рӯзҳои охир YouTube дар канали ман бисёр вақт ограниченӣ мешавад. баъзе вақт комментариҳо ман менависам намеравад, дигарон менависанд намеояд ба мана. баъзан вақт шумораи подписчико кам мешавад, чунки зиёд подписчико ба ман муроҷиат мекунанд бо телефон ки онҳо аъзо шуданд, аммо кам мешавад. инро намедонам аз тарафи роҳбарияти YouTube аст ё аз тарафи сабабҳои техника аст, аниқашро намедонам. аммо аз дигар олимони дини ислом фаҳмидам ки вақте дар бораи дини ислом мо ҳарф мезанем, яъне ки YouTube намехоҳад ва мехел монеаҳо ва проблемаҳо эҷод мешавад. ман инро аз дигарон фаҳмидам, аммо худ аниқ намедонам ки оё YouTube ба мехел монеъ мешавад ё ки сабабҳои техникӣ аст. вақте агар канали YouTube ман маҳкам шавад, ман дар Одноклассник, дар мессенҷер, Facebook, Telegram, WhatsApp, Imo, яъне Rutub ман саҳифа дорам. марҳамат метавонед ки ба дигар саҳифаҳои ман муроҷиат кунед. саломат бошам, вақт дошта бошам, бо ан мехел видео када ба шумо пешниҳод мекунам. барои ҳамин нафароне ки интизори чунин видео ҳастед ва будед, гӯш кунед бо диққат, ба дигарон фиристонед. садақа мешавад. дар ин моҳи шарифи Рамазон чунин видеоҳоро фиристонед, падилица кунед, лайк монед, зиёд шавад, дигарон гӯш кунанд, савоби калоне мегиред. дар ин моҳи шарифи Рамазон ки моҳи бобаракат аст, моҳи бахшиши гуноҳ аст, моҳи тавба аст, бовар кунед, бетараф набошед. як дақиқа вақти худро беҳуда нагузаронед. дар зикри Аллоҳ бошед, дар намоз, таровеҳ, ҳама вақт дар вақташ, яъне гуфтаҳо фармонҳои Аллоҳро бояд мо иҷро кунем ва савоби калон низ мегирем. ва дар моҳи шарифи Рамазон нафаре агар як коса хӯрок ба рӯзадоре бидиҳад, як коса хӯроки вай ба 70 коса баробар аст. анаку фикр кунед ки 100 коса хӯроки вай ба 7000 коса хӯрок баробар мешудааст. шумо гӯё ки 100 коса агар хӯрок диҳед, гӯё ки шумо 7000 инсони рӯзадорро хӯрок додед. чӣ қадар савоби калон дорад. барои ҳамин бетараф набошед. нафароне ки доро ҳастед, нафароне ки саховатманд ҳастед, имконият доред ба шахсони рӯзадор, ба шахсони маъюби рӯзадор, беморони рӯзадор хӯрок диҳед, яъне ки дастгирӣ кунед онҳоро. ниҳоят савоби калон мегиред. мегузарем ба салавот. аллоҳумма салли ало муҳаммадин ва алоли муҳаммад. ин салавот чӣ хусусият дорад? салавот тӯҳфае аз биҳишт аст. салавот рӯҳро ҷило медиҳад. салавот атри даҳони инсонро хушбӯй мекунад. салавот нуре дар биҳишт аст. салавот шафеи инсон аст. салавот зикри илоҳӣ аст. салавот муҷиби камоли намоз аст. салавот камоли дуову истиҷобати он мешавад. салавот тақарруби инсон аст. салавот рамзи дидани паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар хоб аст. салавот сипаре дар муқобили оташи ҷаҳаннам аст. салавот аниси инсон дар олами барзах ва қиёмат аст. салавот ҷавози убури инсон ба биҳишт аст. салавот аз ҷониби худованд раҳмат аст ва аз сӯи фариштагон пок кардани гуноҳ ва аз тарафи мардум дуост. салавот бартарин амал дар рӯзи қиёмат аст. салавот сангинтарин чизест ки дар қиёмат ба мизон, яъне тарозу арза мешавад. салавот маҳбубтарин амал аст. салавот оташи ҷаҳаннамро хомӯш мекунад. салавот зиннати намоз аст. салавот гуноҳонро аз байн мебарад. салавот фақоро аз байн мебарад. беҳтарин доруи, яъне ки
маънавӣ аст салавот. барои ҳамин зиёд салавот фиристед. дар бисёр конфронсҳо маҷлисҳои калони давлатҳои абарқудрат мебинам ки мусалмонҳо чунин конфронсҳо маҷлисҳо мекунанд. олимони дини ислом дар он ҷо ҳузур доранд. вақте аз толор медароянд олимон ба овози баланд мегӯянд ки аллоҳумма салли ало муҳаммадин ва алоли муҳаммад. толорнишастаҳо такрор мекунанд. барои ҳамин салавот бигӯед. дар амони аллоҳ бошед.